якам дӯстон якамон боша ай магазини мо А55 харидорӣ кардагиянд. Як не ду не се та А55 параметри 12 ба 256 харидорӣ кардагиянд. Ин ами якамон. Так, салом алейкум я бор гап брат. Подписчикода чӣ гуфтан ирадной? Подписчикода чӣ мегем рукам автобурия. Вон худа да бовар дорем ка. Ака барои ман шумо заказ кардем. Тамом гап нестай. Телефони Samsung Galaxy A55 дар дарони комплект сар мекунад. Дар ин комплект ҳасташ фақат кабели Type-C ба Type-C мешава ва блок чихол стеклоша ба нархи арзон метавонед магазин мо харидорӣ кунед. Агар рӯзои ҷумъа биёед чихол стеклош без сум меғалта. Меги дасти холи намерад. Ва телефон боша 50 мегапиксел фронта вай стандартная камера дора, 32 мегапиксел фронтальная камера, 5000 мАч батарейка, колонкаш фақат аз тарафи поён мешава. ҷои зарядкаш Type-C. Хай коробкаша гап зин. Ва мебинем ки падарка якамон чӣ меброя 355 заказ кардагиян ва соҳиби 3 падарка шидагиян. Ва мебинем ки падарка кадом соҳиби кадом чизо мешава. Ина брат ака так ном қатига мезанам брат. Чтобы ки давлет ҷанг то нашава хорошо брат. Бо ҷанг халос ки наве. Не мо чизе бро тақсим мекунем. Тамом гап нест. Аякай аҳлидин мегирем якамана. Аякай аҳлидин. Так мекушоем. Аякай аҳлидин бро омад. Якта набори соат. Ина брат. Соати 2 ба 1. 2 ба 1. Айн ами соатон. Худо хоҳад якта шабор мекунем, упаковка мекунем, равон мекунем ба шумора. Ва дим падарка акай ки мегира? Номи дим одам чи аст дим? Дим. Ном дим Акай Меҳроҷ. Акай Меҳроҷ. Акай Меҳроҷ ва 55 заказ кардаган. Ҳар сеи бачаҳо бародаро да як квартира дар момент да як квартира шудаган. Ин Акай Меҳроҷ гуфта зиқ нашава. Акай Меҳроҷам якта соати набори соати 2 ба 1 бромад. Ҷанг то намешава. Бародарӣ баробарӣ. Ва сеимаш хай маълум аст. Сеимаш падаркаи ки мешава? Сеимша бе бишурем. Сеимша мекушоем. Падаркаи сеимаш бромад якта наушники беспроводной iPod 2. Ин брат айн наушникон якта дига соҳиби нимхи наушникошден рӯзои наза истифода кунед. Ва ногуфтанам она дар магазини мо модели 2023-2024 мешавад. доставкаи мо дрони Москва любой метро электричка ҳастай 800 рубл сар мешава. Тоҷикистон доставка ҳастай любой ноҳияи мехостагитон то ҳамун автовокзали ноҳиятона бурда мераса. Сари телефон доставкаш 700 рубл мешава. Бесплатни нест. Сари телефон 700 рубл. Ва якомон ба почта заказ кардагиян. Худо хоҳад пошташ нархи почта доставкаш аз 300 рубл сар мешава. Сол вобаста чанд телефон гиритон ки вобаста ҳамун килограмми ҳамун болтон мешава. Чанд ки мисол чанд телефони мегирен ҳамун қадар 300 рубли нархи почта ҳисоб мекунад. Рақамо дар болои экран барои заказ кардани телефонҳо. Если что агар нархҳои телефонҳоро фаҳмидан бихоҳед дар телеграм канал подписатсия мекунед. Номи телеграм канал Realfon Москва мезанед меброя. Ҳамаи нархош арӯза скидкаш, арӯза аксияш меброя. Метавонед шумо ман ҳои заказ кунед ва соҳиби немхели падаркоҳ шавед.